ҳолатҳое ки ҳунармандони ҳолливуд бо камоли майл ба курсии коргардон нишинанд хеле кам ба назар мерасад. бисёр ситораҳои дараҷаи аввал дар ин самт низ ба қолаҳои баланд мерасанд, аммо танҳо баъзеҳо муваффақ мешаванд ки як касби дурахшони ҳунармандиро бо кори дарозмуддат дар истеҳсоли филмҳо якҷоя кунанд. яке аз чунин чеҳраҳо Адам Сандлер мебошад, ки дар тӯли 10 солаҳо дар бозори масъакаи Ҳолливуд бо муваффақият кор мекунад. дар соли 1997 филми мелодрамавии сароянда дар тӯи бо иштироки Адам Сандлер ва Дрю Баррим ба намоиш баромад. $18 миллион сармоягузорӣ 100 маротиба баргашт. филм $120 миллион фоида овард, зеро барои масъака ин рақам хеле таъсирбахш аст. пас аз як сол масъакаи писари модар сарфи назар аз норозигии маъмулии мунаққидон қариб 10 маротиба фоида меорад. Сандлер пас аз ин муваффақиятҳо қарор дод ки ба парвози мустақил қадам диҳад. ҳамин тавр ин қадами устувор бо таъсиси ширкати Happy Madison Productions дар соли 1999 сабаб шуд. Happy Madison Productions маҳсули танҳо дасти Сандлер набуд. дасти рост ва дастгири ӯ дар ҳама корҳо продюсер Роберт Симмонс, дӯсти ҳунарманд ва коргардон аз даврони Agents ва иштирокчии фаъоли таҳияи шӯҳратёртарин филмҳои Сандлер дар солҳои 90 буд. роҳбарон номи ширкатро аз номи ду филми муҳимтарин дар ташаккули ширкат Happy Gilmore ва Billy Madison гузоштанд, яъне Happy Madison Productions. қаҳрамони дуввум дар таърихи Happy Madison Productions ҳунарманд Роб Шнайдер мебошад. ин ҳаҷвнигор тасмим гирифт то ба Адам Сандлер дӯсти худ кӯмак намояд ва ҳамзамон дар болои филмҳои нав кор кунад. филми аввалини Happy Madison Productions масъакаи «Ман ва Кол» бо Шнайдер дар нақши асосӣ буд. дар соли 2001 Сандлер тамоми қувваи худро ба ду лоиҳаи нав равона сохт. дар аввал ҳадаф дошт ки муваффақияти Шнайдерро тақвият диҳад. дуввумин ҳадаф ин баргардонидани муҳаббати шунавандагон ва мухлисони филмҳои ҳаҷвӣ ба худи Сандлер буд, ки ниҳоят дар ин самт ҳам комёб шуд. ҳамин тавр дӯстон Адам Сандлер, Роб Шнайдер, Стив Бушми, Дрю Барримор, Дэвид Спайд ва Анна Фаррис бо муттаҳидӣ бо ҳам филмҳои ҳаҷвии маъруферо ки дар тамоми Ҳолливуд бо шоҳкориҳои беҳтарини ин жанр чун Саргузашти Ҷо, Миллионери ғайриихтиёр, Ҳашт шаби тор, Ҳама чиз ва ё ҳеҷ чиз, Кӯдаки ситоравӣ, Бо зохан шӯхӣ накунед, Афсонаҳо барои шаб, Ҳамсинфон, Одами барфӣ ва ғайра барои экран бароварданд. дар соли 2006 коргардон Ласки Гилмор, Денис Дуган ба гурӯҳи Сандлер шарик шуданд ва дар солҳои минбаъда 7 филми Happy Madison Productions-ро аз ҷумла филмҳои машҳури классикӣ ва «Вонамуд кунед ки ман занам ҳастам» ба навор гирифтанд. ҳамзамон ба Адам Сандлер муяссар шуд ки ба Франк Кораси ҳунарманди филми «Сароянда дар тӯй» ғолиб ояд. аммо бовар кардан нодуруст мебуд ки Happy Madison Productions танҳо бо истеҳсоли филмҳои масъакавӣ машғул аст. ин ширкат ҳамчунин як бахшеро дар табиати худ дорад ки ба наворгирии филмҳои драмавӣ вобаста аст. Happy Madison Productions дар солҳои минбаъда ба нақша гирифтааст ки бозии тахтагии Сандлери, саргузаштҳои мошинҳои боркаши бозичаҳои Tonka Truck ва филмҳои кӯтоҳи компютерии Pixel дар бораи ҳаёлоҳои ҳаштзабонаро ки заминро ба даст мегиранд ба экран барорад. айни замон қароргоҳи ширкат дар шаҳри Калвер Сити, Америка ҷойгир буда, асосан имрӯзҳо ба пешниҳоди намоишномаҳои масъакавии телевизионӣ машғул аст.